салом мухлисони футбол, ӯ баргашт. Лигаи дӯстдоштаи мо боз дар рӯи экранҳои телевизионҳо. ПСЖ, Ювентус, Ман Сити, Севилья, Реал, Селтик ин монанди иди футболӣ шуд. биёед интервюи бозингаронро баъди бозиҳо нигарем ки чӣ хел бозиро шарҳ дод ва чиҳо гуфтанд. Аз шумо чун ҳар вақта лайк ва мо шурӯъ мекунем. аллакай шуру шавқи рақобатҳои чемпионатҳои аврупоӣ тези тун шуда истодаанд. На ҳама топ-дастаҳо мавсимро бо барор оғоз карданд. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва тамошои бозиҳоро ҷолибу диданӣ созед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди TouchFood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. биёед аз бозии ПСЖ ва Ювентус сар кунем. зебогии асосии он шаб. ин бозиро мо дар плей-офф бештар дидаем, вале қуръакашӣ ба мо дар рӯзи аввал ин ҷашнро тақдим кард. чӣ хеле ки шумо медонед, дастаи Парижӣ 2-1 ғолиб омад ва ҳар ду голҳо ба номи Мбаппе навишта шуд. ӯ бар муқобили дастаҳои қавии Лигаи Чемпионҳо чун ҳамеша назаррас аст. ба фикрам худи бозингарон на он қадар аз натиҷа хушҳоланд. Анна Верати баъди бозӣ чиҳо гуфт? мо қисми аввалро хело хуб шурӯъ кардем, вале баъди 2-0 шудани ҳисоб Ювентус хубтар бозӣ кард. мо медонистем ки ин дастае аст ки ҳеҷ гол таслим намешавад. Галте бисёр боақл аст. дастаи моро тамрин додан хело душвор аст, вале ӯ тавонист ин корро кунад. мо қисми якумро зебо гузаронидем, ба хусус бо бозии дидании се ҳамлагарамон. қисми дуюм душвортар буд, вале ин чизи муқаррарӣ бо Ювентус мебошад. Галте бошад чунин гуфт: мо дар қисми аввал чандин ҳолатҳои хуби голзанӣ доштем ва мо сазоварона рақобат кардем. ҳарчанд ба рақиб низ имкони ҳамла кардан медодем, вале дар умум аз ҳунари шогирдонам розиам. албатта вақте ки 2-0 пешсафӣ бояд голи сеюмро занӣ, вале бо мо чизе хато шуд. ин ба ҳариф умеде бахшид. бозии тактикаи кушодро гирифт. ин Лигаи Чемпионҳо мебошад. ғалабаи душвор ба даста қувваю боварӣ медиҳад. Мбаппе бо 2 голи задааш бозии олиҷанобро нишон дод. ман аз бозиаш розӣ ҳастам. вақте ҳамдигарфаҳмии сегонаи ҳамла ва боз кӯмаки ҳимоятгаронро мебинед, шумо мефаҳмед ки бозии мо боз хубтар шудааст. ин то ҷое барои рақибон хатарнок мегардад. таърихро иваз карда намешавад. ПСЖ аксар вақт аз Ювентус қафо меистад, вале ғалабаи деркор дастаро ба сатҳи баланд мебардорад. акнун бошад суханони худи Мбаппе. 35 дақиқаи аввали бозӣ аз қисми дуюм каме фарқ мекард. мо медонем баъзе камбудиҳо дорем. агар хатогии маро бо ҳисоби 2-0 пурсед, албатта мехостам ҳисоб боз калонтар шавад. вале ин футбол аст ва ин гуна чизҳо бисёр мешаванд. мо дар Лигаи қаҳрамонҳо бозӣ мекунем. агар инҷо рақобат осон мебуд, мо кайҳо қаҳрамон мешудем. Килиан, ту кайҳо қаҳрамон мешудӣ агар ба Реал мегузаштӣ. ҳамин хел Мбаппе рекорди Мессиро шикаст. ӯ дар синни 23 солагии 260 рӯзагӣ 35-мин голашро ба самар расонид. Лео бошад дар 23 солагию 307 рӯзагиаш ин корро карда будааст. ҳамин хел Мбаппе аз ҳамдастааш пеш гузашт. боз Месси аз соли 2014 аввалин маротиба дар бозӣ иваз карда шуд. ин чӣ аст? замони Месси ба охир расида истодааст ё барои бозиҳои баъдӣ эҳтиёташ доранд? фикратонро дар комментария нависед. биёед акнун дар бораи дигар бозӣ гап мезанем. мисол оиди чӣ хел Манчестер Сити Севильяро бо ҳисоби 4-0 торумор карданаш. боз Холланди бадҳайбат дубл карду ҳунари зебояшро нишон дод. гузаришаш аз канори ҳимоятгарон ва кушодашавиаш барои зарба ҳамаро ба ҳайрат гузошт. ҳатто худи бозингарони Сити чӣ гуфтанашро намедонанд. сеҳргар дар ҳамлаи онҳо. Анна Де Брюйне чиҳо гуфт дар бораи Холланд? Эрлинг бисёр хуб ба даста мутобиқ шуд, аммо ба ғайр аз гол задан дигар қисми бозӣ ҳам ҳаст. дар ин бобат ҳамфикр шудан каме душвор аст. агар Холланд стили бозии моро аз худ кунад, боз ҳам ба сатҳи баланд мебарояд. ман кӯшиш мекунам кори худро бехато анҷом диҳам. гузаришҳои олию пасҳои дақиқ. ман медонам ки Эрлинг ҳамеша дар ҷои зарурӣ бояд бошад. голҳои зиёдаш ба мо ғалаба меоранд. оғози хубе барои вай буд. албатта ки Гвардиола ҳаловат бурда истодааст. Холланд ҳисси голзании хуб дорад. метавонистем боз голҳои зиёд занем. барои ҳамин мо корамонро давом медиҳем. рӯзҳои наздик набарди дигаре бо Тоттенхем моро интизор аст. умедворам ӯ дар он ҷо ҳам комёб мешавад. худи Холланд бошад чунин навиштааст: Лигаи Чемпионҳо баргашт. ман дӯсташ медорам. инашро мо ҳам медонем. бо дастаи наваш оғози бо барор дошт Холланд. ягон кас метавонад ин машинаро боз дорад. биёед сари қадам аз бозии Реал Мадрид ва Селтик гуфта гузарем. дастаи шотландӣ хело хуб нарнамоӣ кард, вале муқобили шоҳи Лигаи Чемпионҳо муваффақ шудан кори осон нест. Реал дар 5 дақиқа ҳарифро ба зону шинонду 3 голи беҷавоб зад. Тони Кросс бозии Селтикро шарҳ дод. мо фикр намекардем бозӣ бароямон осон мешавад. мо медонистем ки бо дастаи хубе дар майдонаш бозӣ хоҳем кард. Селтик чанд рӯз пеш финалисти Лигаи Аврупоро бо ҳисоби 4-0 шикаст дода буд. онҳо бозии зебо нишон медиҳанд, вале мо бояд оромона корамонро мекардему идораи тӯбро ба даст мегирифтем. дар натиҷа ба мақсади худ расидем. ин бошад суханони Дон Карло.
мо муқобили дастае бозӣ кардем ки бозиашон олиҷаноб буд. Каме сабр кардем ва ҳарифро омӯхтем. Он суръате ки дар қисми дуюм буд ба мо намерасид. қисми аввал метавонист боз хубтар шавад, вале нимаи дуюм писандам омад. Дар бораи Азар гӯям, агар ин бозии муҳимаш буд. Ман боз бозии зебои Крос, Модрич ва Валвердеро бояд қайд кунам. Онҳо ба таври фантастикӣ бозӣ карданд. Ҷароҳати Бензема на он қадар ҷиддӣ аст ва тақрибан 10 рӯз баъд ӯ ба майдон бармегардад. Карим ҳатман муқобили Атлетико бозӣ хоҳад кард. Хайр дӯстон, ҳамин хел гапу чап. Бозии писандидаатонро дар комментария нависед. То наворҳои баъди тансиҳат бимонед. Хайр дӯстон.